раиси вилояти Хатлон Қурбон Ҳакимзодаро раиси ноҳияи Хӯросон ва масъулини дахлдори ташкилоту муассисаҳои ноҳиявию вилоятӣ пешвоз гирифтанд. Сараввал раиси вилоят бо ҳамроҳии масъулини ноҳия аз рафти корҳои сохтмонии пули калони обгузар воқеъ дар деҳаи Пахтуободи ҷамоати деҳоти ба номи Садриддин Айнӣ дидан карданд, ки дар он мутахассисони чинӣ бо ҳамроҳии сокинони маҳал корҳои сохтмониро ба анҷом мерасонанд. Ин мавзеъ низ дар рӯзҳои офати табиӣ зарари ҷиддӣ дида буд ва бо назардошти зарурияти мавсими обдиҳӣ бо супориши раиси вилоят бояд ҳар чӣ зудтар ба истифода дода шавад. дар доираи сафари кории худ ба ноҳияи Хӯросон раиси вилоят Қурбон Ҳакимзода аз деҳаи Неъматулло Асадулло, ки дар он ҷо барои зарардидагони офати табиӣ хонаҳои истиқоматӣ бунёд мегардад, дидан кард. Ба раиси вилоят иттилоъ доданд, ки айни ҳол 11 адад таҳкурсии хонаҳои истиқоматӣ пурра тайёр буда, 17 адад таҳкурсиҳои хонаҳои дигар то 60% ва боқимондаҳо то 35% омода буда, кор дар ин самт шабонарӯзӣ идома дорад. мо собиқадорони меҳнат тасмим гирифтем, ки бо мардуми осебдидаи ноҳияи Хӯросон вохӯрӣ ва суҳбатҳо гузарондем. дар рафти суҳбат имрӯз дар ин майдон бинед, ки тамоми мардуми шаҳру ноҳияҳои вилояти Хатлон ва ҷумҳурӣ ҷамъ омаданд. имрӯз ваҳдати ҳақиқӣ дар ҳамин майдон аст. ин дӯстию ваҳдат аст, ки имрӯз ҳама аз як гиребон сар бароварда ба мардуми осебдидаи ноҳияи Хӯросон дасти кӯмак дароз карда истоданд. занону модарони меҳрубони бохтарзамин ва вилояти Хатлон ба ин занон, ба ин осебдидагон маводҳои хӯрока, нонҳои чапотӣ, нону кулчаҳо оварданд. ин аз он гувоҳӣ медиҳад, ки мо истиқлолият дорем, мо пешвои муаззами миллат дорем, ки имрӯз сартосари ҷумҳурии Тоҷикистон барои аз ин буҳрони иқтисодӣ, хонаю ободии хонадонӣ баромадани мардуми ноҳияи Хӯросон кӯмаки башардӯстона карда истодааст. имрӯзҳо қатораҳои зиёде ба вилояти Хатлон бо кӯмакҳо ва дастгириҳои пешвои муаззами миллат маводҳои хӯрока, маводҳои сохтмонӣ, маводҳои дорворӣ ворид гашта истоданд. раиси вилоят Қурбон Ҳакимзода чун рамзи эҳтиром ба зарардидагон шахсан худаш ба бинокорону сохтмончиён кӯмак расонида, онҳоро дилпур кард, ки ба дастуру супоришҳои сарвари давлат хонаҳои истиқоматии шумо ба пуррагӣ бунёдшуда аз ягон ҷиҳат танқисӣ намекашед. сокинони ҷамоати деҳоти мазкур деҳаи 18 ҳизб аз он изҳори миннатдорӣ карданд, ки бо дастгирии ҳукумати ҷумҳурӣ, вилоят ва ноҳия масъулаи сохтмонӣ омода аст ва бо кӯмаки шахсони хайрхоҳ ва кормандону ихтиёриёни донишгоҳи давлатии бохтар ба номи Носири Хусрав, Кумитаи иҷроияи Ҳизби Халқии Демократии Тоҷикистон дар вилояти Хатлон, шӯъбаҳои маориф, ҷавонону занон, ки ба ҳашари умумӣ баромада буданд, корҳои сохтмонӣ вусъати тоза касб кардааст. мо шахсан ба аҳли олияи хумо, ба раиси вилоят миннатдории худро ташаккур мекунем. Ёрдам кӯмакашонро мерасонам. ҳазор раҳмат. Мисал имрӯз омада кӯмакашонро ба мо расон, оина нигоҳбинӣ кардест. ҳар рӯз ба миқдори 20 то 30 нафари кормандони донишгоҳ, устодон, кормандон омада дар ин ҷо ҳиссаи худро барои обод гардондани хонаҳои навбунёд гузошта истодаанд. боварӣ дорем, ки дастаҷамъии мардуми вилоят, ҳукумати ҷумҳурӣ ва инчунин кормандони донишгоҳ дар саҳми ободонии ин ноҳияи офатзада хеле назаррас мебошад. мо кӯшиш мекунем, ки то обод шудани ҳамин мавзеъе, ки хонаҳо бунёд шуда истодааст, ҳиссаи худро гузорем. дар саҳни муассисаи таълимии рақами 13 ноҳияи Хӯросон бо иштироки раиси вилоят ҷамъомад доир шуд, ки дар он масъулини ташкилоту муассисаҳои дахлдори вилоятӣ, ноҳиявӣ ва намояндагони дигар сохторҳо ширкат доштанд. раиси вилоят қайд кард, ки ба иҷрои корҳои сохтмонӣ ва сифати он аҳамияти ҷиддӣ дода, бояд ҳар чӣ зудтар сохтмони хонаҳои истиқоматии шаҳрвандони зарардидаро ба итмом расонем. дар ин ҷо ба раиси вилоят иттилоъ доданд, ки мувофиқи нақша қисмати зиёди супоришҳо, аз ҷумла корҳои равшаннамоӣ, таъмини масолиҳи сохтмонӣ, корҳои безараргардонӣ дар хаймаҳо, бо хӯроки гарм 2 маротиба таъмин кардани сокинони деҳа ва сохтмончиён, муайян ва бунёд кардани таҳкурсии бонгоҳҳои тиббӣ, трансформатор аз амалҳоянд, ки иҷрои онҳо таъмин шуда, дар рӯзҳои наздик таҳкурсии ҳамаи хонаҳои истиқоматӣ ба итмом мерасанд. мушоҳида гашт, ки бо истифода аз техникаҳои шахсони хайрхоҳ ва саховатпеша дар қисмате аз хонаҳо хишт оварда ба бардоштани деворҳо оғоз мекунанд. бо дастгирии ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон, бахусус асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешрои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон дар як муддати кӯтоҳ ҳамаи зарардидагон бо заминаи назди ҳавлигӣ,
ва кӯмакҳои яквақта бо шифр, тахта, симент, арматура таъмин гардиданд. ҳамаи хонаҳо оғоз гардид. мо ҳамаи омӯзгорон дар ин ҷо ба зарардидагон баромада кӯмак карда таҳкурсии хонаҳоро ба анҷом расонида истодем. дар ин ҷо бо дастгирии ҳукумати ҷумҳурӣ ва пешвои миллат муассисаи нави замонавӣ бо фарогирии 480 нафар дар як баст сохтмонаш оғоз гарда истодааст. раиси вилоят ҳамчунин таъкид бар он доштанд ки дар деҳоти ноҳия бояд ба кишти такрорӣ вусъат бахшида заминҳои назди ҳавлегӣ ва хоҷагиҳои деҳқонӣ холӣ намонанд. раисони ҷамъиятҳои деҳот ва роҳбарони ташкилоту муассисаҳо вазифадор шуданд ки баҳри иҷрои дастуру супоришҳои ҳукумати ҷумҳурӣ ва сарвари давлат камари ҳиммат баста дар таъмини амнияти озуқаворӣ саҳмгузорӣ намоянд. муҳаммадшариф абдуллаҳаев, нарзулло олимов, намозали эргашев, ноҳияи хӯросон, ахбор.